салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо чӣ хел гӯш кардани иморо нишон медиҳам. Мисол вақте ки шумо мехоҳед ягон каса имоша гӯш кунед ё сообщениҳоша хонед ки кати кӣ гап мезанад, ки кати менависад, то охири видео тамошо кунед ва фаромӯш накунед лайк, подписатсия ва фикротона дар комментария нависед. Барои гӯш кардани имои дига кас мо дар ғайри имое ки худамон кор мефармонем як программаи имои дига дар кор ки мисол барои гӯш кардани одаме ки мо мехоҳем барои ҳамин дар кора. Вақте шумо мехоҳед ки имои ягон ҷуратона ё арӯстон ё ки ягон одаме ки шумо мехоҳед имоша санҷен ки кати кӣ гап мезанад, кӣ кати менависад, телефони ҳамон одам дар шумо як 5 минут дар кора, барои ки ҳамон телефон дар код меравад. Мисол шумо метавонед як 5 минут пурсида гиред телефонта ба ягон баҳона кара ки мисол ҳамон одам нафаҳмад. Пеша ки дар телефони худатон имои лишния скачат кара монед, установка кара монед, барои ки дар вақт саросема нашавед, баъд медароед программаи имо ай телефони худатон. Баъд телефони ҳамон одаме ки шумо мехоҳед имоша проверка кунед, телефони ҳамона мегиред, программаи имош медроед ва мебинед кани дар кадом номеро имо кушодагӣ. баъд ҳамон номероя дар инҷа менависед. Мисол ман ҳозир имои худама менависам. баъде ки номерои ҳамон инсона шумо навистед, галочкаи пахш мекунед. Окей. Баъд дар ҳамон номерои ҳамон одам код мерава. ҳамон кода мегиред, дар ҳамин ҷои код навистагӣ мисол менависед. баъде ки навистед, имо дар шумо ҳуй мешавад ва ай телефони ӯ одаме ки шумо мехоҳед проверка кунед, сообщения удалид мекунед, то ки ҳамон одам нафаҳма ки шумо имои ҳамона дар телефони худтон копия карда гирифтед. баъди ин кора кардан шумо телефони ӯ шахса дар худаш метиҳену, баъд ай телефони худтон проверка мекунед, кати кӣ гап мезанад, кӣ кати менависад. умуман чӣ коре ки мекунад дар телефони шумоям пайдо мешавад, фақат ӯ шахс намефаҳмад. ва шумо метавонед ҳамин хел проверка кунед арӯстона ё ки ягон ҷуратона ё ягон шиностона. имрӯза видеои мо дар бораи имо буд. бисёри бародаро хоҳиш карда буданд. марҳамат ва фаромӯш накунед лайк мондан дар видео ва подписатсия кардан дар канали Чӣ гап. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.